Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо обуна шавед, нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд, дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед. WhatsApp-ам ҳаст, ҳатман барои фурӯхтан кӯмак мерасонем. Хоб хонаи навбатии мо дӯстон ана ҳамин хона аст. Ноҳияи Исмоили Сомонӣ, Вадан Асос, кӯчаи Ҳазора 50. Ана ҳамин роҳ дӯстон. ҳозир даромада ба даруни хона поли маълумоти хонаро медиҳем дӯстон. хоб ана ҳамин хона дӯстон, кӯчаи Ҳазора 50, хонаи 4, 4.5 сотиқ замин, 5 дар хона, квадрат 84, об свет доимӣ. ҳозир як ба навор мегирем дӯстон. 5 дар хона гуфтем. хоб якум хона, якум хона, ду хона ки дрон ба дрон, пад абой, ростаки ҷои ҳоҷат душевои санузел аст дӯстон. шикатури холияи мақсад ҳоҷатхонаву санузел. дуюмги хона, шампад абой, хонаи зимнӣ. чорумги хона дӯстон, ҳеҷ панҷумги хона, шампад абой, хоб 5 дар хонаро дидем дӯстон. аз ин тараф ҷои анҷомхона дӯстон. ҷо кухни дӯстон. дар дарунаш як ҷои душевои мақсад. ҷон пад абой. хуб инҷо дедам хона мондагӣ. сари роҳ як ҳоҷатхона дӯстон.
хоб як бор я такрор мекунем хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ ваданасос кӯчаи Ҳазора 50 хонаи 4.5 сотиқ замин 5 дар хона 84 квадрат беғаз аз кухня ва анҷомхонае ки ин барда мебинем фақат ана ҳамин тараф дӯстон. хоб об свет доимӣ шаҳрӣ аст дӯстон. нархи ин хона $75,000 амрикоӣ муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 919 76 73 31 ватсап имо дар ана ҳамин номер. як номери дигар 214 75 98 дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед дӯстон. маълумоти пурраи хонаро соҳибмулк медиҳад. нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. хоб